ассалому алейкум тамошобинони азизи ман, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, бисёр хоҳиш карда буданд духтарако ки паплинои доинги гулмайда нишон диҳед ва ҳозир манзури шумо мегардад анамихел навор аз паплинои се сангаи доинги гулмайдаву гулкалон. Беҳтарин сифатаи доинг бовар кунед. Анамин ма худам да шахсан беҳад доинг худаш мақулай, мароки материали чӣ намеша мешӯвиша обшувай. Ина бинед, нархи ино се санго 110 сомон дона даяй гулои навинкаш оптумда бо арзон мешава. Ира бинед, и оригиналои якум солтош беҳад гулои фасонош то охира бинед, гулмайдову адрас гулои беҳад хушрӯмадагай. Айнами гул се ранг дора. Ина духтарако, ман нархи донара гуфтестам, оптумда ино бо арзонтар мешаванд. Ина ино ҳаст гулмайда се санга, дидед. Ана баъд ҳаст анамихел гулош. Як чиз дига духтарако, ки касе ки мехоҳад суратоша тамошо куна, инстаграми мо дроен три дочинки нависед, русӣ кати менависед, англисӣ кати менависед, ами ютуб байда инстаграмда меброя. Дроед каналмон бинед, уҷода ма тесте сурат мепардом. Ина ҳамиё ҳамаш як нархай, ҳамашон 110 сомон. Мана аз ин тарафа нишон тим гулои навинка, аз ин тарафай. На дидед чӣ хушрӯчай. Ана ира бинед, и гули туркияй, гули фултекс, неки худаш доингай. Аз и ду ранг будай, беҳад хушрӯ. гули майдаи майда хоҳед, бо аз ана ин вариант ҳаст. баъд гул калонтар ана миноянд. Бинед чӣ хел рангошон хушрӯча, худошон доинг материалошон. Марҳамат, ино ҳичи намешаванд. Аз и 5 ранг доштай, 5 ранги беҳтарин. Марҳамат, ина ҳоҷаода хоҳен агар ана ин рангшам нағзакай. И сафед нест тамошобинони азиз, и камакак бежвичаяй, сафед нест. Мана иҷода гулкалон бо анаи вариант ҳаст, бисёрам хушрӯ. дидед 4 ранг дора. каседа дар корай духтарако мада нависен. иям ранги ширчоияй, сафед нест. ин тараф гулмайдаҳо, ина гулмайдаҳои навинка ва ана ин занҷабил гулако тамом шудаги буд. чанд рангиш омадай. марҳамат, бинед, ина ин ранг навинкая, ин ранг набуд пеш. беҳтаринанд рости гап. кадомиш дар кора скриншот карда дар ватсапи ман партоен, ма шумода даставкара пурра фаҳмонам. 7 ранга иҷода. инчунин анамхе адрас гулои доинг омадагиай. бисёр ҳам хушрӯванд ҳамаш. ида бинед, каседа дар корай ина барои духтарако. ина марҳамат, бинед чӣ хел гулои хушрӯ омадагиай. рангошонам аҷоиб фасонай, хичонам гулошон беҳтаринанд. хулас, ин набори мо ҳамаш адами навинка буд. навинкаҳои доинг, кадомеш ки дар кор шид, ма шумода даставкара мефаҳмонам. дар ватсапам нависен, пурра ма даставкара шумода фаҳмонам. ин тарафдам ҳаста, ина миноям ҳамаш доинган. хоҳишмандо, то инами гули майдара доинган. ҳамаш як нархай. 3 метраш 110 сомон донада. оптумда бо арзон мешава. бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъ баст мекунем. хайр, то наворҳои оянда. саломат бошед.